салом алейкум дӯстони азиз. Бахши хеле ва хеле зиёд камтарак хушамам рафтааст дигар. Мебинам соат аллакай ҳафту чанд буд, аз хотирам баромад. Дар масҷид будем, то омадам, то ба хона расидам ки хеле ва хеле дер шуд. Инак соат қариб ба 9 бегоҳ, 9 шаб гӯем кор карда истодааст. Аз ҳар яки шумо ман маъзарат металабам, чун ҳар вақта дер кардам. Дигар сад баҳонаам кунам намешавад. Рости дар масҷид будам, аз масҷид нав омадам. Имрӯз ки намози ҷумъа аст, мо бисёр кӯшиш мекунам ки ҳамаи намозҳоя чӣ кунам, ба итмом расонда пас аз он биёям. Инак шурӯъ мекунем аз як чизи муҳиме ки ҳамин рӯз имоми масҷид гуфта гузаштагӣ буд, масҷиди Проспект Мир шаҳри Москав. Як гапи аҷоиб гуфт, танқид кард. Худаш гуфт ва зур омад, мегӯяд ки зурам омад ки гуфта истодам. Мегӯяд ки шумо мебиёед, мегӯяд дар ҳамин ҷо, ҳамин рӯз масҷид даромадам, мегӯяд аз бӯи шумо мегӯяд истода намешавад. Ман зур омад ки мегӯяд ин гапҳоро барои шумо гуфта истодам. Барои он бародарон, як хел вақт ҳамин рӯз ман худам масҷид рафта истодам. Албатта мо мусалмонем, мо ориётаборем, фалон бесмадон, ҳамон қадар мо худамон таъриф мекунем ки ҳадду канор надорад, лекин дар амал ягон ҳеҷ чи нестем. Ягон чизомон қариб ки маълум нест. Ҳамин мардак бояд ки ҳамавақт як бӯи хуше дошта диҳад. Охи ҳамон як хел вақт дар масҷид медароед, одам мешинад ки дар бӯи тафт ба бӯи вай по шишта намешавад. Хай баҳона мекунам, мо кор мекунем. Хеле бародарони азиз, ягон чиз баҳона кардан намешавад. Тозагӣ ними тоат мегӯянд, дигар ягон хел баҳона накавед, баҳона накунед. Охи ҳозир як хусусан бачаҳо, як арӯс вақте ки шуморо фарёд мекунад, чанд суме ки бошад, 5000 ҳаст, 10000 ҳаст. Як рафиқи ман аст, мегӯяд ки як бор кати арӯс ки муҷо рафтем, 10000 дода буромадам. Садқаи ҳамин пул шавад. 5000 гуфт 10000. Охи бинед ки ҳамин 5000 ба як попӯшии хуб гирифта мешавад. 500 рубл шумо рафта ҳамин бозор оптови наскӣ хареягар, як рӯз ба ҳамин ҳар рӯз наскитона алиш кунед, шӯед. Шумо аксариятон намозхон почаҳотона шӯед. Айб аст, ба худо ки айб аст. Як хело даже ишораам мекунам. Як борам ишора кардагӣ буд як одам, мисол ба тарафи тоҷико, одам шармаш мебиёяд, мегӯяд ки ҳамхеле бисёри бачаҳо аз кор мебиён, ҳамхеле масҷид акун гӯем аз кор масҷид мебиён, ҳамун чизои чиркин бо ҳамун почаи бу кардагӣ, ин бисёр ба миллати мо, ба дини мо як зарбаи хеле сахт мезанад. Барои ҳамин бародарон ҳеҷ гап не. Охи як туфлияки наск харед, ҳар рӯз ҳамин початона 2 бор торат кунед, 3 бор мешӯед, ки ҳамун наскиётонам шӯед, ҳар рӯз алиш кунед. Айб аст. Ман ҳамин гапҳоя гуфтан изо мекашам, лекин манам маҷбур мешавам ки гӯям. Як хел одамо чӣ гӯям, гуфта намёк карда да ман мегузарам. Ман ки тоҷик ҳастам, ҳамхелӣ карда мерасад, да ман сахт мерасад, ба ман сахт мерасад. Барои ҳамина манам маҷбур мешавам ки баъзе вақт гуфта гузарам. ҳамин рӯз як бача ба мегӯем ки моро пулис мехапад, фалон бесмадон. ҳамин рӯз як бача рафта истодааст, тоҷик буд гӯем, як бирижа пӯшидааст, як попӯшӣ пӯшидааст, як чиз пӯшидааст ки ҳамхеле чисти мегӯяд ки аз чӯпонӣ фуромадааст. Рост ҳамин масҷид, центри шаҳр ва масҷид ҳамин рафта истода. Охи милиса аз 50 метр, аз 100 метр, 200 метрам бинад, ҳамин зоҳирии шумоя, ҳамун афту либоспӯшии шумоя бинад, агар шумоя дастгир мекунанд, ҳатман баъд мегӯяд ки мона хеле кардан, милиса фалон кардан, бесмадон кардан. Бародарон як гап мегӯм, баъзеятона хуб мекунад. Барои чӣ ки даже ҳамин бузургои моям гуфтагианд ки шаҳри якчашма, рави якчашма шав, ақаллан як сару либоси тоза пӯшед, ақаллан як хеле намудатон надароед. Риш мондан албатта суннат аст, ба баъзеҳо мисол риш мемонанд фасон. Охи ҳамун ришам охи як хушрӯ карда ба тартиб зебо шавед. Чӣ дар кор ҳамин ришои ин ҳамхеле рӯҳотон кати буромадагӣ, ҳамхеле чапу чилеб, на уход кардагӣ, на як чи шакидагӣ, як на шона задагӣ. Ва чӣ худи мегӣ ки як чиркинак одам бошад, як хеле тоза, ки зебо шавед.
отамун ислом тозагиро талаб мекунад. барои ҳамон бародарон илтимос ҳамин рафтори исломӣ надоред, рафтори ориёӣ надоред, илтимос ҳамин ҷойҳои ҷамъиятӣ наравед, хусусан ҳамин масҷид наравед, касал бошед наравед, ҳамин либосҳои спортивни хеле поёи бу кардагӣ бахшиши зиёд наравед. айби шармандагӣ аст. ба мо ишора нишон метиҳанд ки ҳамун масҷид шояд ки 70% тоҷик бошад. аз ҳама миллатҳо алҳамдулиллоҳ ҳамин тоҷикҳо ҳастанд. не ки хай бисёри мо бачаҳои мо аз гандаҳош дида гӯем аз минусҳо дида плюсҳоошон бисёр аст. худоро шукр, мисол бачаҳои фасон, бачаҳои тоза, бачаҳои баодоб бисёр дорем. не ки ҳамин 10-20% ки ҳастанд, як подара ҷазир мекунанд, мегӯянд ҳам хеле одамо ҳастанд. барои ҳамон худдорӣ кунед бародарон, ҳеҷ гап нест. ман одамое ки ҳамхелӣ дадаст меғалтанд ку ман намерамам пиштошон милиса пилиса намерам. ман чандборое рафтам он қадар гап шунавидагӣ ҳастам ки як бор ҳамхеле милиса як бор рӯрост мегӯяд ки ту чӣ инат куҷои инат ту пушташа мегирӣ, ин мон раваде ҳеҷ гап немегӯям, мон пулаша дузам, чӣ кор кунам, дафт кунам. Мегӯяд на тоҷикия медона, на урусия медона, на нависта метона, ин аҳволаша бин мегӯяд ку образ намегӯям. хеле мон гумшавад. як бори дига ман милисахона рафтагӣ будам. мана илтимос карда гирифтаро ба номи худо номаша нависта натонист. бача ба номи худо номаша нависта натонист. айби шармандагида ҳамхе одамо илтимос хоҳиш мекунам ҳамон қишлоқакатон шинед, ду гова гиред, бонӣ карда гардед, 1000 бор беҳ дар пеши падару модар ягон милиса намехапад, дар ба дар намешавед. худованд ризқ абадӣ аст. дар тоҷикистонам аст, дар узбекистонам, дар любой ҷое бошад, ба шумо худохоҳад ризқатона метиҳад. биёед культурна пӯшидан, ришов кантовка, мои сар кантовка кардагӣ бошад, тоза бошед, бу накунед, ҳамхелӣ фасон шуда тоза шуда биёед. агар ҳамина ба кала гиред, баъд забонро ҳамавақт омӯзед, забонро ёд гиред. хеле намешавад бародаро, илтимос биёед. ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд мегӯянд. ягон кас просто ҳичи намешавад. ман ба хубии шумо мегӯям бародаро, ман ягон гандагӣ надорам барои миллати мо худам, барои тоҷикистонии худам. ягон вақт ман шуморо ҷидо намекунам, ту аз кӯҳистон ҳастӣ, аз қишлоқ ҳастӣ, аз бало ҳастӣ, батар ҳастӣ. беҳтарини мо ҳамоное ки мисол ба тахботарини мо ҳастем. ҳамин як мисли на танҳо ки шакли инсонӣ дорем, мо ҳамин хулқи инсонӣ бояд дошта бошем. барои мо ҳамин бачаҳои риштор бисёр зери вай мераванд. чӣ мегӯям, зери таъна мераванд, зери шикор мераванд. ҳамин риштора ки бинанд, риши фасони ухоженӣ бошад, аҳамият наметиҳанд. агар риши ҳамхелӣ бошад, шапкаҳои каҷалаю, футболкаю, спортивкаю дар метроҳо мегарде, ҳамин куҷое ки бошед, шумо пеши по мехӯред, шуморо меқапанд, пулотона мегиранд. ҳамхелӣ фақат худатон ба худатон азоб мемонед, бо худатон ҳамин мусалмони тозаю қаҳрамон метарошед. ҳамхеле одамо илтимос бародар, ман ҳамчун бародари шумо мегӯям, камтарак мисол ба худ биёед, камтарак зебо шавед, камтарак тарзи либос пӯшӣ, тарзи як атр упа занед ба худатон ки одам бинаду кайф кунад, гӯяд ки мен ҳамин тоҷик ҳасту, ҳамин аз Тоҷикистон ҳаст, мо як намунаи ибрат шавем. ман ягон вақт ба риши шумою саллаи шумо кор надорам. ман фақат тарафдори ҳамонам ки ҳамна зебо карда мутобиқи ҳамин менталитети ҳамино бояд бошем, ки нагӯянд ки мисол ин чиркина кабин, ин чирка кабин ё ягон чизи дига нагӯянд. хафа нашавед бародарон, аз ҷону дил гуфта истодаам ман. барои ҳамин мегузарем, хай гапо хеле кашидан гирем, хеле бисёр меравад. ман ҳамун рақамҳое ки шумо дида истодаед дар экранҳои худ, ҳам чӣ гирон кардам, ҳам телефонро гирон кардам, ҳам чиро гирон кардам, ватсапро гирон кардам. метавонед ки ба занг задан дароед, зеро ки шумо вақте ки ман телефон кати медаромам, ман бо телефон кати шумо суҳбат мекунам. барои ҳамин чиз ҳам хондану ҳам аз экранҳо хондан камтарак мушкилӣ пайдо мекунад. зеро ки агар як компютер мебуд, агар компютер кати хубтар буд, компютер шояд компютер ва мегапиксели хеле паст дорад. бо компютер харидан дар кор бо
бо як камераи алоҳидаи хуб харидан дар кор чунин кати намешавад. Барои ҳамон хайр иншааллоҳ бо худо хоҳад тамон белоҳомо маҳкам шавад, бо як мисол корбадаст шавем, иншааллоҳ ҳамаша чӣ мекунем мехарем, худо хоҳад камтурашам дигарашам мехарем ва бо мехоҳем ки сервис гӯем, сервиси худамонро беҳтар мекунем. Инак шурӯъ мекунем ба зангҳо. алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ташаккур. Саломатиятатон хуб аст? Бошед. Ҳавле гуфтам акаҷа маслиҳат ҳами шумо пурсам ки кунам чикор кунам ҳайрон шудам ака. Гап занед, шумо дар пахши мустақим бародарҷон қарор доред. Марҳамат гап занед. Пахши мустақимам ака. Ман мехостам адел ака шумо гап занам ака. Ҳо хайр, ягон савол бошад мима гап задан гиред, ман мима ба шумо мегӯям. Мо ҳами як ёнак дака пула додем. Хайр. Барои ҳами паспорт ака, ЭВП гуфта ака. Хоб. Дар кадом асос? Через ЗАГС ака. Через ЗАГС ака коғоз ЗАГСама гирифтагиам ака. Ман акам дарш ака ҳаму адвокат ҳами таза сай боло досай намедонам чӣ кунам ака рост шумо. Не, бародари азиз, гирифтед арӯз ки аст, арӯз кати дар як ҷо регистратсия кунед, та мезанад, боло мезанад, фарқ надорад. Равед документҳои ҷамъ кунед, супуред, тамом, дигар ягон ҳоҷат ба мо вақте ки рафтагӣ будем рост шагон нашуд регистрация ака. Мо рост шагон духтара ман намешинохтам ака. Мо ҳамта ЗАГС барем, на номери телефони ва ягон чизи вай дасти ман данест ака. бародар, ман намедонам ки шумо ҳамхел одамои аз куҷо меёбед. Баъд хелӣ мекунед шумо ки ҳамхел дар дасти ҳамхелӣ ҳамқадар ҳама гап мезанем, намедонам ки шумо чӣ кор мекунед. Хай ба ҳар ҳол номерош бошад. Вақти суҳбатҳои худатонро кунед, суҳбатҳои худатонро сабт кунед ва пас аз оне ки сабт мекунед, метавонед ки ба ФСБ муроҷиат кунед. Ин корҳои мисол документатсия, фальшивая документатсия бо незаконная мигратсия ФСБ заниматсия мекунад. Метавонед ки муроҷиат ба ФСБ кунед, ягон ҷои ҳичи надорад. бо фикр накунед ки ана ман муроҷиат мекунам, баъд да ман проблема намешавад, хеле намешавад. Ман ҳози акаҷонам наметавонам ки шумо баъди вайтон суҳбат карда наметавонам ака баъди пахшатон. бародар, хай кӯшиш мекунем ки суҳбат кунему. хай ба ҳар ҳол вай навиштамоне. оз ман номеротон оз ман нависам. 95 хай иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки алоқа кунем. майли бародар. алло. ва алейкум ассалом. ташаккур. тести саволатон атед ки дигаронам ҷавоб диҳем. ихе гап нестай бародар. пули патента метаед, дароз мешавад пули патента. ман ҳамин рӯз бо як бори дигар хондам, буромадам, дароз мешавад. не ки дар дасти милисаҳо ки ғалтидед, дигар мезанам ба ҳамон қонунҳои кӯҳна, кати меравед ва ҳеҷ кас намекунад. хубтару беҳтараш пули патента ки додед, мисол равед кати соҳиби хона регистратсия кунед. бепул беҳичи майли. алло. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай вақтовар саломати хуб корбонатен бандаи Зетуллоҳ аз Тоҷикистон. Ташаккури зиёд гап занед. Акай вақтовар якчанд савол мувофиқи ҳамин чӣ патент дорем дар бораи патент. Ва мо аз ЧМС хабар гуфтанд ки патент когда мешавад, тогда вы перестаёте оплатить. Дар ҳамин асос чӣ гуфтани ҳастед ака? мо трудовой договор ягон ҷо создават кунем, накунем, ҷои кор мекунем, мо дар трудовой договор намекунад. барои трудовой договор кардан мо бояд патентҳоро Московская област кунем. Агар Московская област кунем, аз ҷои кор мемонем. бародар, патентатон гиред Московская област кунеду, трудовой договор кунед, трудовой соглашение кунед, фарқ надорад. ба ин чӣ мо розием, аммо шароити Московская област моро вообще таъмин карда наметавонад.
бародар як ваи хурдака кунед, як зарплатаи хурд кунед, ҳамн Московская область минимальная зарплата нависед 17 000 ҳам хеле кунед, тамом баре супуре охе як договор кунед, договор образецҳо худи ФМС дорад. Равед гиред нависед кати ҳамн договор кунед баре супуре. Атага патенти Москва нест аса? Москва бошад, Москва ба мекунед, Московская область бошад, Московская область. Патенти Московская область бошад, патенти Московская область бояд кунед. Ҳозир агар мо патент мора Московская область кунем, мора ҷои коро мегирад, ки ҷои коро Москва дорад. Бародар, охир барои будубоштатон бояд ки шумо қонунӣ кунед ҳамашро. СМС ба мо дурӯғ гуфт ки яъне ки амехел чи вақт анализа мешавад патент. На самом деле дар муддати 60 рӯз агар шумо дар муддати 60 рӯз предоставид накунед, агар як нусхаи договори худатонро аннулировать мекунад, анакун сар мекунад аннулировать кардан. ҳам хе каша шуда мерад ки оле мо метавонем да худи ФМС трудовой договор созад мебини ягон фирмаи дига ё ин ава организат кишои моро трудовой договор кунад. метонед ки кати ягон кас трудовой соглашение кунед, ФМС меред, образецҳоша мегиред, мебаред, кати ҳамун трудовой договор мекунед, дар унҷа шарту шароитоша бояд ки нависад. Метонед ки организатсия равед, организатсия кардатия. Майлаш боша. бародарон вақти гап задан занг назанед, ҳамин телефон ки мур бояд занг занед. алло салому алейкум ака. ва алейкум ассалом. Акаҷон, як савол доштам, мумкине? Бошад. Баъд эфир ака хел қад шумо як ҳамсӯҳбат че мақсад. Чӣ гап буд? Личный вопрос хати ака. Личный вопрос кати? Ҳозир номеротона нависта мемонам. Илтимос акаҷон, як бор илтимос занг занем мода. Тасаддуқ. Майли, иншоалло ҳаракат мекунем. Хоб, худо шумо розӣ бошад акаҷон. алло гудок равон накунед, ман аз ин тараф ба ягон кас занг намезанам. алло лабай гап занед бародар. Салому алейкум ака. ва алейкум ассалом. Ака, як чиза пурсиданем, амура мехоҳам ки дар ҳамин роҳ мара ба велик. Чӣ? Дар велик қавидан, дар ҳамин пешход переход ҳамин роҳи калона бояд ба велик гузарӣ. У ҳолата бояд ай велик фуромадан дар кор гаста, бояд пиёда гузаштан дар кор. Хаҳай 500 сум штраф кардам. Не, 800 сум штраф кардам. Мара 400 сум гуфтан, 800 сум даста. Ва чӣ нависанд, статьяи чанд задан? Ӯзбекистон барам дадам, зиярат мегирад. 800 штраф кардану гуфтанд ки дар муддати 20 рӯз спор ки 400 сум мешава, ҳам хеле гуфтанд? Яъне гуфтанд ки дар муддати 20 рӯз ҳам хеле бояд бисупориш. Статьяи чанд ва? бародарҷон, 10 каси дига телефон мекунад ҳозир. Не, муҳоҷирон наметавонанд худашона ҳамчун самозанятӣ кунанд. Статьяш ина варақ дар дастам, статьяш бояд ҷуда нешон дар гӯшана Ч2 1229 неяка. Ч2 Ч2 ЧТ 1229. СТ 1229. Бале.
части чандумаш гуфтам? Часть 2? бале, бале. Вау. Нарушение дорожного движения гуфтагид. Части 2 нарушение правил дорожного движения лицом, управляющим велосипедом. Или другим лицом, непосредственно участвующим в процессе дорожного движения, за исключением лиц такой статьи, также водитель транспортного средства влечет наложение штрафа в размере 800 рублей. Тамом. Амқа 800 сума дар муддати 20 рӯз супоред. Агар ҳамун постановлени номер дорад, номераша через Сбербанк мезанед, худо 400 сум мебурояд. Супореду дига ин корро накунед. фаҳмиде? бале, бале, бале. Маълаш хоб бародар. Шит, раҳмат, саломат. дар ҳақиқат вақти гузаштани пиёдагар, агар шумо савора бошед, самокат бошад, велосипед бошад, фарқ надорад, шумо бояд ки фуроеду баъд гузаред. ҳатто дар ҳамон вақт мошин занадам шумо гунаҳгор мешед дар болои савора бошед. Агар шумо ҳамчун савора ҳисоб мешед, на ин ки пиёдагар. алло. Алло. лабой. Салом алейкум. ва алейкум ассалом. Ака бахтоваре на? бале. Бародар, ама занг дисам прямой эфир рафтасё ки прямой эфир бародар. Акаҷон не ки ман як мумкин я 5-10 минут қади суҳбат кардем, суҳбатҳои ҳамин чӣ дорам. Тест фақат саволате нақлаша накунем, ман ҷавоб шудам. Акаҷон гӯш ки ман соли 2019 омадам. Хоб. соли 2019 ва Тоҷикистон омадам, ман патен спорӣ рафтам. Патен рафтам споридам. Вақти бар чӣ рафтам? Барои патен бояд баратон қабул мекардам, дига сум наёфтам ки патен ма бигирам, ман хеле монд акаҷон. Ана дига нарафтам, ҳамин соли вақти ҳамин ковид-19 шид ку, ковид чӣ ҳам одам рафтам, бо рафтам, бо айсар споридам, сум ёфтам, рафтам споридам, омадам чӣ, яна масали патен рафтам, мега визет маҳкамай. Запрет дори, я. Ана бародар визет маҳкамай. Чанд ҷо рафтам мебинем визаҳоя, мега фсб маҳкам кардагиай. Бо ин ҳамин нидама ду борига чӣ шид, ана ҳамин ся шид, бо рафтам проверка кардам, мега ки маҳкамай. Сабабаш дар чӣ боша акаҷон? бародари азиз нигоҳ кунед. Ман ба шумо мегӯям, шумо ҳозир пас аз 22 минути эфир як бор дига дароед тамошо кунед. Шумо сайти МВД медароед. приём обращений дорад. приём обращения мегиред. поём мефуроед, по вопросам миграции медорад. отдел управление по вопросам миграции. галочка мемонед ё нуқта мемонед, продолжит мекунед. бо як бор дига поём мефуроед. бо галочка мемонеду продолжит мекунед. онҷа мебурояд баъд фамилия, имя, отчество, ҳамаша навис гуфта. фамилия, имя, отчествои худатона менависед, номер телефонатон, почтовый адресатон, поён ба менависад ки чӣ обращение. Текст обращений. Дар текст обращений менависед: прошу уведомить меня о моем запрете выезда на территории Российской Федерации. Поёнушта ба менависед ки документы будут отправлены по почте России. фаҳмидед? дар ӯ ҷое ки должносту положность дар боло навистагӣ ҳичи не. ҳамина менависед, роӣ мекунед, мерава. фаҳмидед? гапа гӯш кун, оле гапа гӯш кун, гапа набуд. ҳамина навистед, роӣ кардед. пас аз он паспортатона перевод мекунед главни страницашо. як заявление менависед. Москва маҳкам кардагӣ боша агар, менависед в УВМ ГУ МВД России по Г Москве от гражданина Таджикистана Бобоева Салимпура Мирзокуловича. Заявлением. Поёнуш заявление. Прошу уведомить меня о моем запрете выезда на территорию Российской Федерации. Подпис и дата. ҳамун паспорта сураташ переводуш кати мебаред, почта роӣ мекунед. ҳамун адресошон кати Большая Ординка 16/6 16/4 строение 4 адресошон. индексаш 115 хато накунам, бо дар онҷа худашон мегӯянд. фаҳмидед? фандака бахтовар ана гуфтане будем ки мақсад ма камтарак ами сода систем ами чихел кине ки мисол ма шумо қати биём намешава инро рӯй кинем. бародар, ё худат мекунӣ ё ман мекунам. не ана ӯ акаҷон агар шава адреси шумо мушол шава, ма пеши шумо биём. ҳозир ман номерота нависта мемонам. сеюм одам ки ам хеле мекунад. бо ҳозир гапогап мекунед. фаҳмидед?
Aha. این چی داری؟ واتساپ. آقا جان واتساپ هم نوشتگی بدم شما جواب ندادی. ماله خوب علاقه میکنم انشالله. گوش کن جان هر چیزی که بگم بیا هازی گوش کن برادر جان هازی من کرتقم خیلی درد داره. هازی من یه سلفت میدارم دیگه 10 کسی دیگه جواب داده نمیمونم تای حقارت نمیمونم. من در تو من هازی زنگ میزنم با صحبت میکنیم اخی. چی سلامت باشه بخشیش. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. تشکر. نوبت شما رسید برادر جان تیز گپ زنید تیز جواب دهید فقط سوالاتون تی. Я брат омадагӣ ки хона омадагиш миру тарифа мошириста то кари маса катигаштай тамур экстра сайла пати возир патен гирифта мета шанс мореда ёки хубтару беҳтараш равад як пресчени карда биёяду патенти нав спорад. ҳозир штраф мекунад як штрафи дига мешавад мезананд запрет дига ҳамин кати меравад. ҳозир Туркия рафта омадан қулаю агар Русия надонад агар лучши Туркия наравад ягон Озарбойҷон Армения парида рафта биёяд. ҳозир Туркия 2600 сум билет. 2600 сум туда обратно мумкин 5000-6000 шавад. просто уҷам хеле ки мисол як риш дошта бошад ягон хеле тентак бошад афтуш мақбул нашавад агар допрос мекунанд ки чӣ Туркия рафтӣ барои чӣ рафтӣ ва дига ҳамин як подозрени дагалта аҳамҷа запрет мезананд гашта Туркия рӯй мекунанд ё Тоҷикистон рӯй мекунанд меравад. Yakında boşa çekildi yuvangi şu doğumda pas yuvangi havdağım haldavam ki duru servis бародарҷон шумо хеле кунед агар патент аннулировад мешавад шумо якум да буромадагӣ 16 да гирифтед моҳи оянда якум меспоред. ина нигоҳ кунед 16 тайёр шуда бошад фақат 15 16 шумо хеле расчёт гирифта супоред. акун накунеда ҳозир патент аннулировад накарда истодану неки як ҳам хеле мавҷи аннулировад кунӣ медарод ҳаматона аннулировад карда партифтан мегирам ба не якун мекунанд дига ӯ вақти мисол пандемия този дига на приказ буромад на чизи дига буромад дига аннулировад кардан мегиранд. бародарҷон агар адвокат лозим бошад агар ман дар баъди 28 минути эфирам номери адвоката мегӯям дароед занг занед аз номи ман гап занеда мешавад. Вадим ном дорад номерош +7 925 077 2021 гӯед ки номерота бахтовар дод бачаи баинсоф аст 077 2021 925 майли барои чӣ ки ман хеле адвокатски чӣ надорам статус надорам дар он ҷо адвокатки статус дар кор мешавад. майли аха худоҳофиз. алло алло бародаро шумо ҳаматон дар самолёте шамола як ҷои хубтар дар гап занед биромада ки ҳама фама медицина и перерегистрация. Каждая перерегистрация медицина государственного доктора или каждый 3 месяца? барои хеле гап нест хеле перерегистрация ки кунед перерегистрация не ки медицина ҳамун медицине ки гирифтед ҳамун меистад. Значит як соба як бор. як соба як бор бале. Rahmat майли
дароед бачаҳо, ман кӯшиш мекунам ки кам гап занам, 30 минут 40 минут, чем ин қадар Шабнами Сурайё ё Сурайё Қосима гӯш кардан. дароед тамошо кунед. Ҳамин эфирҳо барои шумо дар кор мешавад, дар оянда, дар зиндагиятон, дар мусофирӣ ҳатман дар кор мешавад. алло, лабай гап занед бародарҷон. ӯ ютуб дуртар истеду гап занед, саволотона те. салом алейкум ака. ва алейкум ассалом. ака як муроҷиат овозатон нест бародарҷон. ҳамуна як видеоя партофтам, бачае ки рафтагӣ аст аз як бачае ки мусулмон, ҳамун гуфтагӣ аст бисёр. худо насиб карда бошад, агар пагоҳ чихелӣ дар омада регистратсия карданаш ҳам мегӯям ва бисёр оддию осон аст. майлаш ман мепартом пагоҳ насиб бошад. як чиз дигар гуфтам. ака як штраф дорем IGBDD, айнами гаи мақсад дорем чека гум кардем, штраф пешай мақсад амро мехоҳем ки платит кунем. амро агар ҷода муроҷиат кунем ки платит кунем. ака қапеш нем ки як мо зиёдтар шуда. як мо зиёдтар шудагӣ бошад. агар любой GBDD равед, шумо печат карда метиҳанд штрафтона. раҳмат ки алла саломат бошед. майли, худоҳофиз. дар бораи бачаҳои мо на самом деле дар ҳақиқат Англия рафта истодан, ҳамагӣ 50-60 ҳазор сарф мекарданд. тамом дар дасти ягон мошенникон нағалтед бачаҳо. дар якдигар расонед, ҳамаш офитсиал аст. пагар насиб карда бошад, бародаро чандин нафар рафтагӣ буданд аллакай. ман нишон медиҳам ки дар интернет чӣ хеле пур кардан дар кор. ман не як бародар карда партофтааст, ман ба ҳамин сайти дар ҳамин канали худам мепартом, бубинед. фаҳмидед? ягон хел гап нест. 2000 3000 4000 доллар нест барои як анкетая пур кардан. худо бигирад як хелата наход 4000 доллар мондааст якташ. барои ҳамин мо шумоя равон мекунем. чӣ кор мекардан? як анкета пур мекардааст. фамилия, имя, отчество, профессия, год рождения, откуда вы, какой. ҳамин гапҳоя 4000 доллар. инсофат худ шавад. хеле гапҳо нест бародаро ва осон аст. худатон медароед пур мекунед, ягон ҷои мушкилӣ надорад. як бачае ки шустрияке ки мисол камтар бо ҳамин технология, агар ақли худатон нагирад, шинос аст кати ҳамун гӯед, тап пур мекунад, мепартояд, дар кор мешавад, занг мезанад, собеседование мекунад, мехезед мере. ҳама кораша официально кунед через ҳамин консулгарӣ мешавад. консулгарӣ ё Тоҷикистон рафта ваяша мегиред, визая мегиред, ё аз Қазоқистон мегиред. фаҳмидед? гирифта метонед. бо унҷо суҳбат мекунанд дар куҷое ки чӣ ҳаст, метонед гирифта, аз ҳамон ҷо рафта метонед гирифта. зеро ки Англияю Америка дигар дар ҳудуди Русия, Англияю Америка дигар виза, яъне ҳамун раводид виза намедиҳад. барои шаҳрвандони Русия бисёр мушкил шуд ба Англияю Америка рафтан. хубтару беҳтараш аз ҳамун худ ҳамин пур кунед, аз Тоҷикистонам рафта мешавад. дар он ҷо сол чӣ дорад, чӣ мегӯянд, консулгарӣ дорад. Англия консулгарӣ дорад. барои ҳамон қадар хай маблағош хуб аст. унҷа ки рафтед, унҷа хел мисол фиреб намедиҳанд. дар як рӯз гуфт 7500 рубл кор кардем. деҳқонӣ фақат. деҳқонӣ ягон малина ҷамъ мекунед, ягон клубника мечинед, ҳам хеле коро карда мегардед. ба ҳар ҳол баъд як чизи хоҳиши бисёр хоҳиш дорам ки бачаҳо ҳамин илтимос, ҳамин чизи баде ки доред ку Россия гирифта омадед аз Тоҷикистон, ҳаминҷа партоеду равед. унҷа рафта девонагӣ карда, мисол коргурезӣ карда, тоҷикоя сиёҳ нишон надиҳед. ҳамин одамое ки ҳамин тоҷикое ки ҳамунҷа рафта ҳамхелӣ мекунанд бародаро, ҳамуное ба пулис супоред. бигзор ки аз ҳамон Англия депортатсия шаванд. мо бисёр обрӯҳомо дар як замин рехтагӣ аст ки аз баъзе яхе ҳамхе инсонои пасте дорем ки дар мобайно бисёр обрӯҳиҳо моя резонагӣ ҳастанд. дар ҳамин назди мо як магазини магнит аст. магазини магнит аст. як хеле форточкаш кушодагӣ буд тобистон. як бачае мебинем
ба ҳазур памперсоя хеле гирифта пачкои памперса топ 7 пачкам хеле партов ҳеҷ гап не. Вай дузида истода буда спокойно де будто би ягон кор кардаги нест. Охранник баъд аз қапид гурехт рафт бо спокойно омадааст. Хай братан мешавад инҷа Москва, инҷа мешавад Тоғрия, гапу ҳамхе коро ҳамхе одамоя ку ба худо инам турма карданам ҳайф аст. Ину ҳамхе одамоя як қонун мешуд ки дасташона мебурдан ё почушона мебурдан дафт мекардан дигар сар медодан мегашт баъд ба қадри дасту пош мерасид. ам дасту пои солим дорад дузӣ карда истодааст. ҳамхеле одамоя намонед ки на Англия раванд, агар дар ҳамун ҷо вохӯред, агар гусел кунед Тоҷикистон раванд. Равед гӯед ин ягон хабаркашӣ нест бародаро. Ин мисол номуси мусулмона шумо нигоҳ медоред, номуси мардони тоҷика нигоҳ медоред бародар. Пишти ду касофат шуда ҳамхеле обрӯҳомон нарезад. Аллакай аунҷа рафтиян нос кофта гаштиян нос мекунем. Оли имрӯз пага носоя мебаранд аунҷа да любоҷуба туфкуния ёд мегиранд. Да амҷа да пеши ман да метро носа туф кард. Мегӯ ту соқи девонаи ои айба да метро носа туф кард. Барои ҳамин бародарон илтимос да ин телефонам занг назанед. Ҳамин 0405 ма занг занед. ба занг занед, нанависед бародаро, занг занед. Ҳамхеле худо кунад ки мисол кам аврупоям равему аврупоиам шавем. Акнун бисёр дар он ҷо бо камтар аз кризис берунтар аст. инҷа ҳамин рӯз аллакай рубли русӣ хеле ғалтидагӣ аст. Ба бисёриҳо як мушкилӣ мебиёяд, як проблема мешавад. оз вазъиятҳои мисол геополитикии Русия кати ғарб хеле тунд рафта истодааст. яке дигарашро муттаҳам ки кард, рубл меғалтад. барои ҳамон қадар эҳтиёт шавед. дар инҷа бо ҳамон навистаям дар бораи чи гражданини Россия ки шудаи рафтанаш Англия сабабаша мегуфтед. Бародарҷон, аз шаҳрвандони Русия дида шаҳрвандони Тоҷикистон ба Америкаю ба Англия рафтанаш осонтар аст. ба шаҳрвандони Русия ҳозир қариб ки виза намедиҳанд. ҳозир барои виза гирифтан хато накунам визаи Шенген гирифтанаш дар кор. мисол полский виза мегирад, Полша мепарад, баъд английский ё американский мегирад. Англия аз Евросоюз худаша ҷудо карда буд. алло. Салому алейкум ако. Ва алейкум ассалом. Я савол доштам ако. Ҳамин запрет доштам аз соли 2019. Хай. Ҳамин амнистия шуд. Я бор проверка кардам мози амнистия сайти мо МВД проверка кардам мози не обнаружено гуфтост. Вақташ закрытый въезд мегуфт территории Санкт-Петербург мози не обнаружено гуфтост. Я думал пеш проверка кардам. А худи УФМС проверка кардам посредников мегуфт кори депортация маҳкам мисоласан ҳеч хет не. Не, агар маҳкам депортация будед шумо ё запрет дошт? Запрет. Чанд сола қисми чанд кати буд? То 2027. Вай бояд ки кушода шуда бошад. Ҳамун сайти худи МВД ҳамун проверка кардем интернет худмон ва бародарҷон, шумо официальный запрос кунед, официальный ответ мебиёяд. ҳамун ман дар баъди 20 то 30 минути прямой эфира бинед, ман ҳамунҷа чихелӣ карданаша гуфтагӣ ҳастам. Фақат Санкт-Петербург бошад, агар адресош ВУВМ ГУ МВД России по городу Санкт-Петербурга да унҷа мебиёяд. Тамом. Хуб, марашако раҳмати калом. Майлаш хоб. Алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака бахтовар ду савол доштем. бошад. мо дар имо як ҳуқуқшиносро дидем, видео кардагӣ буд ки ай моҳи январи соли 2022 патент касе ки кор мекунад патент кати бояд худашро ба қайд ҳамунҷо договор кати кунад рафта ба ФМС ба қайд гирад. Не, ба қайд гирад не, просто трудовой договор ё трудовое соглашение бояд ки кунад. Агар накунад патент
дар муддати 2 моҳ дар муддати 2 моҳ агар накунад, дар муддати 60 рӯз патент аннулировать мешавад. Ин аз вақташ буд. Дар ин бора дар федерални закон 115 нависта шудагӣ ҳастанд. Бо МВД приказ бировард 926 приказ бировард ки ҳамина акун ҷиддӣ карда мебинанд. Мисол мо агар кор накунем, мисол ягон немехари кораи медонем чи хали, мисол такси занем, мисол ягон курьер официальный программа аст, ҳамун официальный программа равед шумо ба трудовой договоратона метиҳад. Тамом ҳамин компания метиҳад. Бале, ҳамун шумо вақте ки шумо худатон медоред, ҳамун соглашениеш ба подпис мемонед, яъне электронный подпис галочка мемонед, розӣ мешавед. Шумо автопаркам кати метонед, аз Яндекс ҳам метонед. Салом ҳамин буд ки агар венҷа дошта бошем, мисол регистратсияи Санкт-Петербург, Москва равем чанд метонем дар ҷо истифода? 3 моҳ. То 3 моҳ метонем бе регистратсия гаштан? Бале, дар сурате ки шумо доказат карда тонед ки ҳамин рӯзи аниқ омадагӣ ҳастед. Мисол ина ҳамин рӯз омадед дина ё ҳафта пеш. Билет дошта бошад. Чипта бошад. Агар мисол мошин кати омадагӣ бошед, агар дар роҳ заправка мекунед, чекҳои заправка бошад ки шумо мисол мошини худатонро доред, ҳамхели заправка карда омадед. Бале. Фақат шумо ҳамчун иностранни гражданин ҳисоб меёвед, дар шаҳрҳои закрити шумо набояд ки гардед. Шаҳрҳои закрити ҳастанд ки мисол аз тарафи ФСБ маҳкам карда шудааст, дар он ҷо набояд ки шумо гардед. Дар он ҷо бояд разрешение кати гардед. Закрити города для мигрантов нависед, интернета мебурад, бисёри дар Москва дорад. Навои Москва. Майлаш хоб. Майли, худофиз. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ташаккур. Мен писар башам, мен запрет дошта вади рафтан Россия. Баъд гашт омад, Тоҷикистон омад, на за граница гузашта, уҷа дар чӣ дид интернет дид, хак шудагиай омад, рафт аэропорт Пулково гузашт, иммиграциёнаш додан, рафт қоидави чӣ кард, регистрация ҳисоби хона кард. Вақте дар ФМС пурсанда санги запрет дорид. Ки запрет мондааст? Мумкин ки тоза накарда бошанд. Бози яхе баъзеҳо ҳаст ки запрет истодааст, яхе баъзеи главни гирифтагӣ ҳастанд. Роста ҳамин аз 20 то 30 дар ҳамин муддат ман гуфтам чӣ хеле бояд ки ариза нависед, ҳамхеле ариза нависта равон кунед. Ариза нависта равон кунед, официальный ҷавоб мебиёд. Официальный ҷавоб ки омад, бурда ба онло нишон метед баъд. Барои чӣ ки худи раиси ҷумҳури Русия Путин гуфта гузашта буд ки дар наздикӣ ки мо 120 000 муҳоҷири тоҷикро афв кардем гуфта. Нарушаиш фақат ҳамин давом бепатент гаштагӣ буда. Россия бурмад баъд ин запрети 10 солаш дадам. Ва берегистратсия ҳам гаштагӣ аст нач. Ва ҳамун вай запрети 10 сола зада бошадам ки вай запреташ кушода шудагӣ аст. Агар кушода намешуд омада наметонист. Ва зиёда аз 270 рӯз бе ҳичи гаштагӣ аст, барои ҳамун гирифта запрет мондагӣ ҳастанд. Вай омада бошад, агар вай кушодагӣ ҳастанд, дар баъзе ҳаст мигрант, ҳаст ППО территория ҳаст мигрант, ҳамхели баъзаҳо аст дар ФМС, яктеш кушодагӣ, яктаи дигаш маҳкам. Ман гуфта истодам чӣ хеле кардан дар кор, як запрос кунед, аниқ ҷавоб медиҳанд. Вақте ки кушода бошед, агар ППО маҳкам бошад, худашон мегиранд, ППО ҳам тоза мекунанд, ҷавоб метиҳанд ки не значитис. Саломат бош. Майли. бародарон, бисёр хуб мешуд имрӯза мисол пахши мустақимро ба охир мерасондем, барои чӣ ки ҳозир як ба сулфа кардан даромагар прессон дар мекунад. Як оле ки соз сиҳат шудагӣ нестам, ҳамун
ҳамо аз ҳамун касалиҳои омикрон задааст чи пага худо насиб кунад як бор аз назди духтур мегузарам ягон 10 рӯз зиёд аст ки дигар сулфа мезанам барои он ҳамо охирон ҷавоб медиҳам хафа нашавед аз ман охирон одама ҷавоб медиҳам ҳаминам кушт баъд дигар кӯшиш мекунам ки боз рӯзи душанбе бароям ҳамхеле нигоҳ кунед аз соати 8 то соати 9 дар ҳамин муддат ман пахши мустақим мебароям ва ба суолҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт. бародаро илтимос гудок равон накунед, занг занед. ина ду тарафа занг зада метавонед, ҳам аз тариқи телефон ҳам тариқи WhatsApp занг зада метавонед. алло лабай Салом алейкум, ака. ва алейкум ассалом. Мама, мегу ка шути фарзандом подават кунам да гражданство. Дани време вайта Челябинск ман да Москва. Хай. Ако ман бояд сери копия паспорт и вайт даркор или паспорт найди чи худуш дарко? Нигоҳ кунед да аз рӯи қонунгузорӣ ё худи паспорта мебиёед копия мекунед, копияш кати паспорти оригинала бурда нишон медиҳед ё паспортша мегиред худаш мегираду полный заверенный перевод карда ба шумо равон мекунад. Перевод мегум нотариальный заверенный копия карда равон мекунад ба шумо. бале дастаточно не ки агар Москва ва бошед агар ҳамхели одамо ҳаминҷа ба ҳамхели придиратсия мекунанд ки не мегӯянд оригиналаш ҳам биёр. вай худаш ба заверенӣ карда монаду паспорт оригиналаша равон кунад шумо ҳам мегиред копия мекунед бур тамом ягон мушкилӣ надорад. ягон чи дар кор не. баъд мешавад ки паспорташ мешавад ки чияш биёяд метрикашам равон кунад. не ва худатон гиред баъд мегиред нотариальный заверенный перевод мекунед. барои чӣ дадаст гирифта биёед ҳамхе почта кити равон кунед ё ягон кас ба театр мебиёнад метиҳад аз ҳаминҷа Челябинск рафта бу гашта хез биё. бале мале худо ҳифзтон кунад. бародарони азиз, чун ҳар вақта ҳамин нуқтаҳоро гуфта мегузарам, ба фарзанди худатон ҳатман ва ҳатман якта ҳунар ва якта забонро омӯзонед. мо бисёр дарбадар шудем, бисёр шикастем, бисёр сахтиҳоя дидем, ҳамаш айби худамо аст. аз сабаби кам будани дониш, аз сабаби дилсӯзии худамон, аз сабаби зудбоварии худамон. илтимос як ҳунар, як забонро дар дараҷаи олӣ омӯзонед. русия мегӯяд ҳамагӣ 1 сол як ҳунари мӯйсаргирӣ, мисол мӯйсаргирӣ омӯзад, 1 ҳафта 3 бор забони русӣ равад ва ҳар рӯз заставид кунед ки 2 варақ забони русӣ китоби афсонаам бошад ки баланд хонад. чунки ҳам забонаш гуфтораш хуб мешавад, ҳам ҳунар ёд мегирад, ҳам омад дигар муҳтоҷи касе намешавад. метавонад як ҷои кор медарояд, 1 сол ним сол кор мекунад, адаптироватсия мекунад, одат мекунад. дар инҷо метавонад ки як точка кушояд, як кори дига кунад, пеш равад ва дар намонад. боқӣ дар амони худо бошед. худо хоҳад то рӯзи душанбе. худо ҳифзатон кунад.